Анвар Курт, исми Умед Шатаков, ҳунарманди ҷавони тоҷик, дар филми нави туркии «Марҳабо зебо ватанам» аст, ки нақши яке аз озодихоҳон дар Туркияро иҷро кардааст. «Марҳабо зебо ватанам» филми дуюми Умед Шатаков аст, ки дар Туркия ба намоиш даромад. муаррифии филм ҳафтаи гузашта дар Истанбул бо ҳузури шахсиятҳои шинохта бо шумули шаҳрдори Истанбул баргузор шуд. нақши ман роли Анвар Куртро боз кардам, ки ин рол як роли ба турки дарвеш роли давримҷӣ мекану ва ба тоҷикӣ як ватандӯст, як нави як системае, ки вақте ки солҳои пеш Туркия вақти нотинҷӣ буду, мо ҳам системаро вайрон карда роли ватандӯста бозӣ кардагем. филми «Марҳабо зебо ватанам» филми сеюм аст, ки Шатаков нақш бозидааст. аммо филми аввале ки нақш бозид бо иллати ҳодисаи нохуш дар замони наворбардорӣ рӯи саҳна набаромад. дигар филми дуюмим ин ки буд, ки силсила филми Емин, яъне қасам буд. 10 серия бозӣ кардам. муаллифи асар нависандаи турк Аҳмад Умид мегӯяд, нақшеро ки Умед Шатаков дар филми «Марҳабо зебо ватанам» иҷро кардааст, аз шахсиятҳои шинохтаи таърихии замони худ буд. Emre benim çok yakın arkadaşım. анвар Курт яке аз қаҳрамонҳои ин филм аз дӯстони наздики ман буд. инсони хеле олӣ, ман бисёр чизро аз ӯ омӯхтам. инсони озодихоҳ, одил ва дӯсти ҳақиқӣ буд. афсӯс дар ҷавонияш кушта шуд, аммо Анвар барои ман нақши муҳим дошт ва инсони бисёр арзишманд буд. Çok kıymetli biriydi, örnek bir insan. коргардони филм мегӯяд, барои бори нахуст аст, ки як ҳунарманди тоҷик дар филмаш нақш офаридааст. коргардони турк қаблан бо дигар ҳунармандони хориҷӣ кор кардааст. Yani Ümmet kardeşime 10 üzerinden 9 puan verebilirim. Çok rahatlıkla. O da çok iyi bir puan. ба бародарамон Умед дар иҷрои нақш дар ин филм аз 10 хол 9 хол медиҳам, барои он ки дар ин филм саҳнаи хуб ва нақши муҳимро иҷро кард. ман акси Анвар Курт, дӯсти нависанда ва қаҳрамони филмро нишон надодам, вагарна шумо медидед ки Умед Шатаков ба симои қаҳрамони иҷро кардааш чӣ хел монанд аст. бовар кунед, дар филм ин хеле саҳнаи муҳим буд. Olacaktı. Fakat rol olarak ben o sahneyi çok iyi doldurduğuna inanıyorum. филми «Марҳабо зебо ватанам» рӯзи 1 ноябр нахустин бор ба намоиш гузошта мешавад. то 8 ноябр дар 10 кишвари аврупоӣ ба намоиш медарояд. умеди 25-сола нахустин ҳунарпешаи тоҷик аст, ки ба саҳнаи филмофарии Туркия роҳ ёфтааст. дар шаҳраки Данғара ва шаҳри Кулоб таҳсил карда, дар шаҳри Қуния донишгоҳи Салҷуқро дар риштаи иқтисод хатм кардааст.